Дуруд ба шумо, бинандагони барномаи пурсишу посухи бемористони Ибни Сино. Албатта, шумо огоҳӣ доред, дар навори қалбӣ пизишкони бемористони Ибни Сино ба саволҳои пешниҳод гардида посухҳои мушаххас дода буданд ва мо умед дорем, дар бунёди ҷомеаи солим ҳамеша дастгиру мададгори шумо бошем. Хуб мешуд, андешаҳои худро иброз медоштед, ки аз кадом беморӣ азият мекашед, дар бораи кадом беморӣ маълумот гирифтан мехоҳед ва то чӣ андоза тавсияҳои пизишкони мо ба шумо кӯмаке расонида тавониста бошанд. Инак суҳбати сарироҳии худро оғоз мекунем. Дар бораи кадом беморӣ шумо аз мутахассисони соҳа маълумоти бештар гирифтан мехоҳед? Дар бораи зопи дарунӣ, яъне варами ғадуди сипаршакл, оқибат, пайдоиш ва роҳҳои табобати он мехостам маълумот гирам. Бемории зоб, яъне аз меъёр калон шудани худи ғадуди сипаршаклро дар назар дорад. Бемории зоби сода ё ҳамин зоби дарунӣ мегӯянд, ин аз меъёр калон шудани ғадуди сипаршакл ҳангоми норасоии худи йод дар организм. Яъне ҳангоми норасоии йод дар организм метавонад, ки дар хӯрока миқдори йод кам бошад, метавонад, ки аз системаи ҳозима йод хуб ҷабида нашавад. Зоб мешавад бемории зоби сода, бемории зоби пуркор ва бемории зоби камкор. Ба ғайр аз ин ҳаст бемории зоби гиреҳдор. Бемории зоби сода, яъне ки аз меъёр калон шудани худи ҳамин ғадуди сипаршакл, вале дар организми шахс ягон осеб намерасонад. Бемории зоби пуркор ва камкор бошад, дар асоси озмоишҳо ташхис карда мешавад. Озмоиши зиёдам лозим нест, фақат як озмоиши гармони тиреотропӣ и антибодӣ ҳамин гармонро озмоиш карда ташхис гузошта мешавад. Бемории зоби гиреҳдор бошад, вобастагӣ дорад аз миқдори гиреҳ ва аз сонографие, ки анҷом мешавад. Бинобар ин тавсия карда мешавад, ки бо аломатҳои фишор овардан ба қисмати гулӯ, асабоният шудан, вайрон шудани хоб, дилзанӣ, ин аломатҳое, ки зиёд беморон муроҷиат мекунад, инҳо ҳамаш наметавонанд, ки сабаби бемории зоб бошад. Баъд аз ташхис гузоштан, ин бемориҳо зиёдашон бемории асабӣ ҳастанд. Бинобар ҳамин тавсия карда мешавад, ки беморон бо ҳамин ташхисҳое, ки гуфтем, гармоно метавонанд муроҷиат кунанд ва дақиқ шавад, ки бемории зоб доранд ё ки надоранд. Ман мехоҳам аз мутахассисони бемористони Ибни Сино дар бораи буғундарди поча маълумот гирам. Сабаб дар чӣ бошад, ки ҳангоми бисёр роҳ рафтан ё ки бисёр рост истодан буғунҳои поча ба дард мешаванд? Суоле, ки оиди дарди камар ва андомҳои поёнӣ, ҷавобаш ин аст, ки метавонад, ки сабабҳои зиёд ба дарди камар ва андомҳои поёнӣ оварда расонад. Сабабҳои дарди камар ва андомҳои поёнӣ инҳо метавонад, ки тағйиротҳо дар сутунмуҳра, дар қисмати камари сутунмуҳра, метавонад, ки оиди бемориҳои гурда низ ба ин дардҳо оварда расонад. Инчунин сабаби дардҳои андомҳои поёнӣ метавонад тағйиротҳо дар худи буғумҳо, яъне буғумҳои андомҳои поёнӣ, инчунин иллати қисмати камар бошад. Аз ин лиҳоз ин муҳим аст, ки аввалин дараҷа сабаби беморӣ, ёне ки дардҳои қисмати камар ё ки андомҳои поёнӣ муайян шавад. Аз ин лиҳоз пас аз муайян кардани сабабҳо тарзи табобати мушаххаси бемор муайян карда мешавад. Роҳҳои пешгириш асосан бояд, ки беморон тақвият додани қисмати мушакҳои камар, инчунин муроҷиат кардан ва сабаби пурраи дардҳоро муайян кардан, ки баъдан бо роҳи доруворӣ ё ин ки тақвияти мушакҳо дардҳо бартараф карда шаванд. Дар бораи кадом беморӣ бештар аз мутахассисони соҳа маълумот пайдо кардан мехоҳед? Бемории роҳҳои пешоб хеле авҷ гирифта истодааст ва ман мехоҳам дар ҳамин бора аз мутахассисони соҳаи бемористони Ибни Сино бипурсам, ки сабаби пайдоиши ин беморӣ дар чӣ аст ва роҳҳои пешгириаш ва ё ки табобаташ чӣ гуна аст. Ба қариби як рафиқи ман ба ҳамин беморӣ дучор шуд ва мо дар навбати аввал надонистем, чӣ кор кунем, ва онро ба назди табибҳо бурдем ва табибҳо табобат карданд. Ва ман мехоҳам, ки барои дигарон ин суолро диҳем, то дигаронам дар бораи ин беморӣ ҷавобҳои мушаххас гиранд. Якчанд маълумот дар бораи баста шудани роҳи пешобрав. Дар илми тиб баста шудани роҳҳои пешобравро Бо истилоҳи ишурия мефаҳманд ё маънидод мекунанд. Ишурия якчанд намуд мешавад: ишурияи шадид, баста шудани роҳҳои пешобрав, шадидан баста шудан; ишурияи музмин, яъне оҳиста оҳиста бо мурури замон роҳҳои пешоб танг мешавад ва басташавии пешоб ба амал меояд; инчунин ишурияи парадоксалӣ, яъне оҳиста оҳиста бо мурури замон масона пур мешавад, роҳҳои пешобрав танг мешавад ва аз масонаи пур қатра қатра пешоб берун мешавад. Ишурия дар кӯдакон ҳам метавонад ба амал ояд, метавонад дар бузургсолҳоям. Сабабҳои ишурия ин, яъне танг будани роҳҳои пешобрав, маҷрои пешобрав, клапанҳои қисми қафои уретра ва стриктура ё тангиҳои маҷрои пешобрав ва инчунин аденомаи ғадуди простата. Ин сабабҳое ҳастанд, ки бештари ҳолатҳо ишурия ё ин ки баста шудани роҳҳои пешобравро ба амал меояд. Ташхиси ин гуна беморон бо усули ултрасадо, муоинаи бемор ва ҷамъоварии анамнез ба амал меояд. Табобати ин аломат баъд аз ташхисгузорӣ ва бартараф кардани сабаби асосии беморӣ ҷараён мегирад. Шумо дар бораи кадом беморӣ бисёртар маълумот гирифтан мехоҳед? Ман мехоҳам аз духтурони бемористони Ибни Сино дар бораи бемории чашм маълумот гирам. Сабаб дар чӣ бошад, ки ҳангоми зиёд тамошо кардани телевизион, компютер ё телефонҳои мобилӣ чашм сурх гашта, аз он ашк мерезад? Сабабҳои обрезӣ ё ашкрезӣ дар вақти ба телевизион нигоҳ кардан ё ба телефон корубор кардан дар вақти компютер якчанд факторҳое дорад, ки ин ҳаст, ки муҳити ҳуҷраӣ, ки дар шумо шидед, мумкин хушкӣ бошад. Дуюм факторҳое, ки худи одам, ки худ монда шуда бошад ва аз он ки дар зисту зиндагӣ ва ҳолати тарзи зиндагии ҳамон маризе ки ҳаст, бо сабабе ки бо яке аз он сабабҳоаш, ки мебошад маҳкамшавии нуқтаҳои ашк, ки канали ашки камтар, функсияш камтар мешавад, оварда мерасонад ба ашкрезӣ бисёртар, ё ки худи нури ҳамин равшании телевизор ё равшании компютер, равшании телефоне, ки шумо корубор доред, метавонад ба қарнияи чашм сахт бизанад. Пешгирии ин ашкрезиҳо мешавад, ки камтар ашки масъунӣ чакондан мумкин бошад ё ки гирифтани камтар чашмро пӯшида машқ кардан лозим аст ва як бор аз машварати духтури чашм гузаштан лозим аст, ки дар он ҷо мо метавонем дидан корҳои функсияи каналҳои ашк ва нуқтаҳои ашкро, ки метавонем тавсия додан ё бо доруворӣ, ё ки гузарондани ҷарроҳии амал. Бинандагони азиз, саҳфаҳои шабакаҳои иҷтимоии бемористони Ибни Синоро пайгирӣ кунед, то аз наворҳои баъдӣ бехабар намонед. Пайванди наворҳои барномаи пурсишу посухро дар шабакаҳои иҷтимоӣ, бахусус дар гурӯҳҳои фаъоли Фейсбук гузоред, то шумораи бештари одамон аз роҳҳои пешгирӣ ва табобат огоҳ гарданд. Саломативу сарбаландӣ нисоратон бод. Худо ҳофиз то барномаи пурсишу посухи бемористони Ибни Сино.